28 октябр мо барандаи нави тӯпи тиллоиро хоҳем фаҳмид. Сенсатсия аллакай аз рӯйхати топ 30 беҳтарин бозингарони имсола рух дод ва бори аввал пас аз солҳои тӯлонӣ на Месси ва на Роналду дар ин рӯйхат нестанд. Акнун бо боварӣ гуфтан мумкин аст, ки футбол ба эпохаи нав даромад. Дар ин навор мо ба топ 4 муддаиёни асосӣ барои соҳиб шудани тӯпи тиллоиро баррасӣ мекунем, ки футболбозон ҳам аз рӯи натиҷаҳои инфиродӣ ва ҳам ҷоизаҳо баҳо дода мешаванд. Моро то охир ҳамроҳ бошед ва бо лайки худ наворо дастгирӣ кунед. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳо канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOD. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дани Карвахал ӯ голи ғалабаоварро дар финали Лигаи Чемпионҳо зад. Қаҳрамони Аврупо бо Испания, қаҳрамони Ла Лига, Лигаи Чемпионҳо ва Суперҷоми Испания. бо ҳимоятгари канорӣ будан ба топ 10 муддаиёни тӯпи тиллоӣ афтидан, ин худ дастоварди калон аст. Карвахал соли якум нест, ки исботи беҳтарин буданро дар кори худ мекунад, вале имсол тамоман фарқкунанда гашт. Дар мавсими гузаштаи ҳимоятгари 32 сола голи ғалабаовар дар финали Лигаи Чемпионҳо хело муҳим буд. Карвахал ҳимояи Реал ва мунтахаби Испанияро хело қавӣ мегардонад. соҳиб шудани тӯпи тиллоӣ барои ҳимоятгар боз лаҳзаи чархишӣ мешавад, чун аз замони Фабио Канаваро ин чиз рух надодааст. Агар Дани ин ҷоизаро соҳибам нашавад, мо мавсими гузаронидаи ӯро фаромӯш нахоҳем кард. муддаӣ шудан барои ин ҷоиза худаш як дастовард аст. ман мавсими олие гузаронидаам ва мехоҳам номи худро он ҷо бубинам, мегӯяд Карвахал. Ҷуд Беллингем 40 амали натиҷабахш дар Реал анҷом дода қаҳрамони Ла Лига, Лигаи Чемпионҳо ва Суперҷоми Испания шуд. ба рӯйхати сегонаҳо агар равем, онро Беллингем боз мекунад. соли гузашта маҳз ӯро муддаии асосии тӯпи тиллоӣ медонистанд. ӯ дар ҳақиқат ҳар бозӣ ба дастааш кӯмак мекарду дар Эл Классико ҳам худро аъло нишон дод. Аммо дар охири мавсим ҷуд чандон натиҷабахш набуд ва дар рақобати бомбардирон қафо монд. дар Евро Англияро аз бохти шармандавор муқобили Словения наҷот дод, вале ҳама иқтидори худро нишон дода натавонист. ба ҳар ҳол мавсими ҷуд серҳосил гузашт, аммо ин барои соҳиб шудани тӯпи тиллоӣ басанда аст ё не саволи асосӣ мешавад. ӯро бештар бо бозингароне мисли Джерард, Лемпард, Сколс муқоиса мекунанд, вале ягоне аз онҳо дар ин сину сол кори кардаи Беллингемро накарда буданд. Рио Фердинанд чунин мешуморад. ӯ ҳоло ҷавон аст ва метавонад ин ҷоизаро соҳиб шавад. ҳайрон намешавем агар ҷуд бо 2 ва ё 3 тӯпи тиллоӣ корномаашро анҷом диҳад. сабаби ин танҳо ва танҳо ҳунари волои бозингар шуда метавонад ва муқоиса кардан бо дигарон чизи лозима нест. бозингарон бо чунин менталитет хеле кам будаанд. Винисиус Ҷуниор 35 амали натиҷабахш дар Реал, қаҳрамони Ла Лига, Лигаи Чемпионҳо ва Суперҷоми Аврупо. Винисиус ҳолати баръакси Беллингемро дорад. ӯ оғози хуб надошт, вале аз нимаи дуюми мавсим омили асосии Реал дар қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионҳо шуд. дар плей-офф 6 амали натиҷабахш дошту муқобили Бавария дубл карда дар финал ҳам голе зад. Винисиус аз нуқтаи назари бозӣ тамоман фарқкунанда аст. агар ӯ барандаи ҷоиза нашавад, пас ҳатман дуюм мешавад. агар ӯ имсол комёб нашавад, пас соли дигар мешавад, мегӯяд президенти Ла Лига. биёед рӯйрост ҳарф занем. Карвахал аз Вини дида шонси камтар дорад. ман аллакай борҳо мегӯям, ки ӯ аллакай ситораи ҷаҳонӣ аст. баъзеҳо Винисиусро кандидати асосӣ барои тӯпи тиллоӣ мешуморанд, вале ҳамлагари бразилӣ дар Копа Америка ноком шуд. 2 гол ба дарвозаи Парагвай зада тавонист, аммо ба плей-офф рӯхат гирифтан натавонистанд. маҳз ҳамин чиз шонси ӯро кам мекунад. Родри 23 амали натиҷабахш дар Манчестер Сити, беҳтарин бозингари Евро, қаҳрамони Англия ва Суперҷоми УЕФА. чанде пеш Родри гуфта буд, ки нимҳимоятгарон ба осонӣ тӯпи тиллоиро соҳиб намешаванд, аммо шояд худаш системаро шиканаду соҳиби ин ҷоиза шавад, зеро ӯ мавсими афсонавие гузаронид. оиди таъсири Родри ба Манчестер Сити ва мунтахабаш бошад шарт нест, ки зиёд ҳарф занем, зеро мухлисон худашон аллакай огаҳанд. соҳиби 4 ҷом шудан худ ин мавсими бозингарро зебо гардонид. агар имсол ҳам дар финали Лигаи Чемпионҳо гол мезаду қаҳрамон мешуд, ҷоизасупориро накарда тӯбро
ба ӯ медоданд ҳам мешуд. беҳтарин бозингар дар евро шудан ҳам маънои бузург дорад. натиҷаҳои ӯро кам ҳамлагарон такрор карда метавонанд. родри мегӯяд ки одамон ба ман мегӯянд ки ту соҳиби ҷоиза мешавӣ. тӯпи тиллоӣ барои ман мисли хоб аст. бисёриҳо мепурсанд ки ту чӣ хел онро соҳиб мешавӣ агар хави ва иньеста натавониста бошанд. қисман ба ин розиам. онҳо беҳтарин нимҳимоятгарон дар таърих буданд, вале он замони мессиву роналду буд. испания чандин сол пеш як тӯпи тиллоӣ дошт ки он ҳам луис суарес соҳиб шуда буд. ман бозии ӯро надидам, вале ҷолиб аст ки чаро кишвари футболдӯстдор дигар ҷоизае дар гузашта надошт. фикр мекунам испания инро сазовор аст. винисиус рақиби ман мебошад. ӯ бозингари олӣ аст, аммо ман аз кори худам розӣ ҳастам. ҳамааш аз овоздиҳии мухлисон вобастагӣ хоҳад дошт. хуб дӯстон, шумо ҳамчун мухлис киро сазовори ҳақиқии тӯпи тиллоӣ дар мавсими ҷорӣ медонед? ҳатман дар комментария фикратонро баён карда наврҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид.